ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо махсус барнома барои Faberlic ва маҳсулотош. Командаи бонувони Faberlic Libos TV дар муддати 4 каталог ба пешравиҳои калон муваффақ гашт. барои ҳамин пеш аз ҳамин тамошо кардан аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки як лайкро гузорен, чӣ ба ки ҳамин видеои мо ба дасти дигарон ҳам бирасанд. ҳамаи подписчикома, ҳамаи подписчикое ки дар каналам ҳастен ва ҳамаи мо бонувон модароне ки шумо бекорен, дар хона шидагиен, ба ҳамин номерои дар поён буда занг бизанен. командаи бонувони Libos TV, Faberlic Libos TV шуморо дар бораи ҳамин кор маълумот метиҳанд. ина бинен ки мо ҳам эксперимент кардем барои кори Faberlic чӣ қадр пешравиҳо шид. инами чизе ки ҳозир намиҷада мебинен 1027 сомон да омадагиай. ҳайрон мешена ҳамин қадр чиз 1027 сомон. чӣ ба ки дар муддати 4 каталог вақте ки мо кор кардем аксарияти ҳамин чизо то 50% то 75% ахираш скидка хати омадагиай. ҳайрон мешен шумо вақте ки мефаҳмем ки ҳамин чизо скидка хати миян, боваритон намеояд. обшики боваритон намеояд. ҳамин хел нархи арзон қати меояд ҳамин боро. хайр ҳамин боро ки шумо дар экран дидестен ё ҳамаша аксариятон мешносен. матлаб ина духирам аксариятон мешносен, пуртужу меган. ина ёшам ҳамаша медонен. ҳозир каталоги нав сар мешавад. сар шидагиай падаркаш андозаи нархаш 225 сомон аст. яъне ки шумо 225 сомон да медроен, 225 сомони дига да шумо да падарка меояд. мега ки як ба як. подписчикома, обшиам подписчикое ки дар канали ма ҳастен, ба шумо муроҷиат кардам, мегӯям ки ба ҳамин номрои дар поён буда занг бизанен. барои шумо маълумоти пуррара метиҳанд. кор беҳад осон аст. ягон қинигарӣ надорад. мисол шумо дар ин кор банкрот намешен, ҳеҷ вақт банкрот намешен. баъд хубиш ҳамея ки хонаи шумо доим ай ҳамаи маҳсулоти ҳамин Faberlic пур мешавад. ягон проблема шумо да масалаи шампун, моиши средства, ҳамин чизо доим дар хонаи шумо ҳастанд. гӯё ки шумо да бепул меафтанд. бепул. ина падаркаи шаги чорум буд. ина шаги чорум аст. ина падаркаош омада, ина падаркаоша гирифтем. анака ҳозир ба навичкое ки нав медоранд мегӯям ки як ба як аст. як ба як касе ки медрояд ба андозаи 225 сомонӣ вай чиша мегирад, падаркаша гирифта метавонад. ина марҳамат. касоне ки мехоҳед ҳамкорӣ кардан, ма худам лишна ёрдамтон мекунам. масъалаи корубор қатӣ, масъалаи одам қатӣ, масъалаи фаҳмонидан қатӣ, ҳама тарафа командаи бонувони Libos TV Faberlic ҳамаи ҳамира дар муддати 4 каталог беҳад пешравии сахт кард. яъне ки ман ҳамира эксперимент кардаги будам. эксперимент 100% гузашт. ҳозир духтараи мо аксарияташ лидер шидан. аксарияташ дар 4 каталог лидер шидагиянд. бо барои забани баландтар меҳнат кардистанд. барои ҳамин касе ки ҳамин видеоро гӯш мекунад сразу занг бизанад. мо гаранти қатӣ шумо да дастгирӣ мекунем. кор ягон майда қинӣ надорад. ҳамаи ҳам чизои маҳсулотое ки дар ҳамин зиндагӣ дар кор аст шумо да бепул меафтад. баъд шумо ҳеҷ вақт пушаймонам намешавед, банкротам намешавед. ҳамаи ҳам чизое ки шумо мебинед, хай аксариятша занҳо ки медонанд, мо дар бораи ё гап намезанем, чунки ки занҳо юра хушрӯтар мефаҳманд. ина масалан ин духиёша, занҳо бисёртар хушрӯ мефаҳманд. ана ишам ҳамон хел. анаям духиҳай. инаям духиҳай. ишам ҳамон хел духиҳам. иҷода хай тонални кремо ҳастанд. ина ё ҳастай барои рӯра тоза кардани бонувон. ҳам чанд қаша ман медонам, амора гап мезанам. лекин иҷода ҳастай бо зубнои пастош беҳад бақуввати зуранд. зубнои пастои зур доранд. ина ё эффектшон ба дараҷаи олия. оли ҳар кас таъриф мекунад ҳар компанияра. вақте ки аира истифода мебарӣ, баъд дигар компанияра чиёша фуромӯш мекунӣ. ва дараҷаи олӣ. ман чизе ки худам истифода мебарам, медонам.
аҷиб бутай. Баъд мисол шампуни экспертш аҷиб байна мисол мӯи сари мо мерехт, ай ҳами бас шид, рехтанаш бас шид, дига нест. ҳами қа мекунем мегум на самом деле ҳами мешидай. Шампуни эксперт 100% табобат мекунад, ҳам хафш зурай, ҳам табобати даст. ҳамира ма эксперимент гузарондам, наметавонам ки шуморо хушу гап занам ки марҳамат бигирем, ин чизои зур бидастанд. На самом деле чизошон чизои зурай. вале бисёр вақте ки шумо тамошо мекунед, кадомет ки мефаҳмед, уже медонем ки ҳамин чизо ҳастанд, яъне ки эффект додагӣ ҳастанд. аксарияти занода маълум аст. барои ҳамин касе ки мехоҳад, мо ёрдам кардем қариб 80 та бонуи ки ба мо муроҷиат карданд, ҳозир ва ё аксарияташ звани лидер доранд, беҳад хурсанданд. бо аз подписчикон хоҳиш мекунам ки ба командаи бонувони Фаберлик либостивӣ пайваст шед, пушаймон намешед иншолло. чуба ки инҷода 100% пешравӣ ҳаст, осон аст кор, маҳсулото метавонед маҳсулоти фурӯхта дастрас ба зури ҳама мерасад ки ҳамин чизоро харидорӣ кунанд. ҳам биологически тозаанд, мисол химикат надоранд, ҳам арзонанд, любой кас харида метавонад. мисол қимат нестад 100-200 сомон, мисол чизои чӣ нестанд 20 сом, 25 сомон, 12 сомон, 10 сомон. анақай чизо қатӣ шумо метавонед ки харидорӣ кунед. ба касе ки мехоҳад ки харид кунад, аймо мо тамоми ҷо дастафка дорем, тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон дастафка дорем. бо касе ки 1000 сомон да мехарад, бо падарка дорад. падаркаш отдельный барои харид карданатон дополнительный. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. ҳатман ва ҳатман ба командаи бонувони либостивӣ пайваст шавед. мо шуморо ба қулаҳои баланд, ба маъошҳои баланд бурда мерасонем иншолло. боқи сарбаланд бошед. худоҳофиз.